ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ин барномаи навиди бомдодӣ аст ки аз радиои озодӣ манзури шумо мешавад ва ман Амриддин Олимов то 10 дақиқаи дигар шуморо бо хабару гузоришҳои тоза аз Тоҷикистону минтақа ошно мекунам. Имрӯз 24 июн аст ва соат дар душанбе 11. Нахуст назаре мекунем ба сархати хабарҳои имрӯз. Тоҷикистон аз ошкор шудани 18 бемории COVID-19 дар як рӯзи ахир хабар дод. Президентҳо Раҳмон, Мирзиёев ва Тоқаев амнияти Афғонистонро баррасӣ карданд. Сармураббии Равшан пас аз нофаҳмиҳо дар ин даста аз мақомаш истеъфо дод. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад, ки давоми як шабонарӯзи ахир дар кишвар 18 ҳолати нави гирифторшавии шаҳрвандон ба бемории COVID-19 ба қайд гирифта шудааст. вазорати тандурустӣ аз 10 январ ба ин тараф хабар медод, ки дар кишвар ягон ҳолати сироят ба коронавирус сабт нашудааст, вале шубҳаву гумон дар бораи изҳороти вазорат ҳамчунон зиёд буд, бахусус дар рӯзҳои ахир, ки расонаҳо аз мусбат баромадани натиҷаи ташхиси чандин нафар дар озмоишгоҳҳо хабар доданд. ба гуфтаи вазорат, дар маҷмӯъ аз аввали ба қайдгирӣ то имрӯз дар кишвар 13358 нафар гирифторони сирояти COVID-19 ба қайд гирифта шуданд. гумонҳо дар бораи ин арқом низ зиёд аст. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон аз тамоми сокинони кишвар даъват ба амал овардааст, ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ қоидаҳои пешгирикунандаи бемории коронавирусро қатъиян риоя кунанд. Президенти Эмомалӣ Раҳмон бо Шавкат Мирзиёев, раиси ҷумҳури Ӯзбекистон, ва Қосимҷомарт Тоқаев, президенти Қазоқистон, вазъи амнияти марзи кишвар бо Афғонистонро баррасӣ кард. дафтари матбуотии раиси ҷумҳур рӯзи 23 июн гуфт, ки суҳбати президентҳо телефонӣ сурат гирифтааст. ин суҳбат дар ҳоле доир шуд, ки рӯзе қабл нерӯҳои Толибон чанд минтақаро дар наздикии марзи Тоҷикистон бо Афғонистон ишғол карда, аз ҷумла гузаргоҳи Шерхонбандар ва Кокулро зери даст гирифтанд. дар натиҷа 134 нафар низомиёни Афғонистон бо ҳамлаҳои Толибон тоб наоварда маҷбур ба ақибнишинӣ ба Тоҷикистон шуданд. дар гуфтугӯи алоҳида президентони се кишвар амнияти марзи муштараки Тоҷикистону Афғонистон ва Ӯзбекистону Афғонистон ташвишовар хонда шудааст. ҳанӯз хуруҷи нерӯҳои амрикоӣ аз Афғонистон ба поён нарасида, Толибон ба ҳамлаву хунрезӣ сар карданд ва кишвар дигар бора ба гирдоби ҷангу муноқиша рафт. садои тирандозӣ дар вилояти Қундузи Афғонистон ва на чандон дур аз марзи Тоҷикистон ба гӯши сокинони маҳаллӣ ҳам мерасад. ҳамкори мо Маҳмудҷон Раҳматзода ба ноҳияи Фархор ва ҳамадонӣ, ки ҳамарз бо Афғонистонанд, сафар кард ва ҳоло гузориши ӯро дар бораи вазъ дар марзи Тоҷикистону Афғонистон тамошо мекунем. ҳаводиси Афғонистон алҳол ба вазъи дар ноҳияи Ҳамадонӣ ва Фархор таъсири ошкоре накардаанд. ин гӯшаҳои Тоҷикистонро аз вилояти Тахори Афғонистон руди панҷ ҷудо мекунад. манотиқи он сӯи руд акнун ба дасти Толибон гузаштаанд. мақомот мегӯяд дар робита ба вазъ омодагии хосе гирифта нашудааст. марзи ҷумҳурии Тоҷикистон ором аст. озирашта ором аст, ба сӯи аниқтарша он кумитаи сарҳадот худшон медонанд ака. деҳаи дарқади ноҳияи Фархор бо дарқади вилояти Тахор ҳамсоя аст. лаблаби руди панҷ аз баландиҳои ноҳияи Фархор ором менамояд. аммо сокинони Тоҷикистон мегӯянд, ки онҳо шабонгоҳон садои тирандозиҳоро мешунаванд. ноҳияи Фархор бо ноҳияи ҳаммарз аст, ки ҳоло зери тасарруфи Толибон қарор дорад. дар пайи тасарруф шудани ин вулусволиҳои ҳаммарз бо Тоҷикистон, сарбозони афғон дар ҷанг бо Толиб ақибнишинӣ карданд. мақомоти расмии Тоҷикистон эълон карданд, ки бештар аз 100 сарбози давлати Афғонистон дар ҷанг бо Толибон ақибнишинӣ карда ба қаламрави Тоҷикистон ворид шудаанд. дар баёнияи расмӣ омадааст, яке аз сарбозони афғон ҳалок шудааст ва 4 нафари дигарашон захмӣ ҳастанд. манобаи радиои Озодӣ гуфтанд, ки захмиён дар шифохонаи ноҳияи Ҷайҳон муолиҷа мешаванд. мақомоти соҳаи беҳдоштӣ дар Фархор гуфтанд, чунин ҳолат дар ин ноҳия рух надодааст. дар мо ҳозир ҳама инҷа ягон кас овардагӣ нестанд, ягон кас нест. хеле роҳбари мо инҷа ягон кас овардагӣ нестанд, ягон шуъбада овардагӣ нестанд. ҳозир ҳам гузаштагӣ нест дар Фархор. бигзарам мо шумо ситод ташкил кардем 2 бор 3 бор, ана ягон кар нест ҳозир тарафи ҳукуматам ва тарафи амниятам нест. Толибон солҳои пеш низ деҳоти ҳаммарзи Тоҷикистон, ноҳияҳои Дарқат, дашти Қалъа, хоҷағори вилояти Тахорро чандин маротиба зери тасарруфи худ дароварда буданд. мақомоти тоҷик ҳам гуфта буд, ки Толибон то 50 километраи деҳаҳои назди марзии Тоҷикистонро аз худ кардааст. дар пай задухурдҳои мақомҳои амниятӣ ва Толибон чандин гулӯла ба деҳаҳои аҳолинишини Фархор расида буд.
мақомҳои расмии афғон ҳам гуфта буд ки он гулӯлаҳо иштибоҳан ба хоки тоҷикистон афтодаанд. наздик омадани толибон ба марзи тоҷикистон мояи нигаронии мақомоти баландпояи душанбе шудааст. рӯзи 22 июн гурӯҳе аз сарбозони афғон аз тарси толибон ба хоки тоҷикистон ақибнишинӣ карданд. мо аз ду таҳлилгар дар душанбе пурсидем ки хатари вуруди толибон ба қаламрави тоҷикистон то чӣ андоза бузург аст. ҳарчанд ки толибон ин чиза пештар ҳам гуфта буданд ки онҳо ҳеҷ гоҳ ҳадафе надоранд ки ба кишварҳои осиёи марказӣ бахусус тоҷикистон ё ҷойҳои дигар дар сурати ба сари қудрат омадан ё дар ҳамин шакле ки муборизаашон давом дорад ҳуҷум накунанд, вале ин боварибахш нест, боварам намешавад. аз дигар тараф дар сурате ки агар онҳо қудратшон дар афғонистон бештар шавад ё худо нохоста ҳукумати он кишварро ба даст бигиранд, ин ҳеҷ гоҳ наметавонад ин тур боқӣ бимонад ки онҳо ба кишвари ҳамсоя даст дароз накунанд. чунки яке аз ҳадафҳои бузурги онҳо эҷоди давлати суннатгарои асримиёнагӣ ба қавли тоҷикон давлати исломии қадимӣ ҳаст ки онҳо табиист ки онҳо ба дигар кишварҳо ҳам кӯшиш мекунанд ки таъсир барасонанд, нуфуз дошта бошанд ва дастдарозӣ ҳам ҳатман мекунанд. дар тоҷикистон аллакай чораҳои мудофиавӣ амнияти пурзур карда шудаанд. вазири мудофиаи тоҷикистон чанд рӯзи охир дар бадахшон қарор дорад. хуб истеҳкомҳои рақами як, яъне ки мавзеи мудофиавии рақами яки кишвар дар бадахшон пурзур гардонида шудааст ва то қисмати чорум ҳатто то маркази душанбе тамоми чораҳои мудофиавии амниятӣ дар тоҷикистон пурзур карда шудаанд. ба ғайр аз нерӯҳои қудратии амниятӣ ва мақомоти қудратии тоҷикистон, фикр мекунам шаҳрвандони тоҷикистон, худи шаҳрвандони оддии тоҷикистон иҷозат намедиҳанд ки пои бегона ба тоҷикистон ворид бишавад. ғайраталӣ мираҳмадов, сармураббии тими футболи равшани клуб, пас аз ихтилофҳои чанд ҳафтаина дар ин даста аз мақомаш истеъфо додааст. шуморе аз бозигарон ва сармураббӣ якдигарро дар бурузи ин ихтилоф айбдор мекунанд. ғайраталӣ мираҳмадов рӯзи 24 июн дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфт ки бинобар шикоятҳои зиёд дар нисбаташ дирӯз тасмим гирифт ки ба фаъолияташ дар ин даста поён диҳад. ба гуфтаи ӯ то ҳанӯз маълум нест ки раҳбарии дастаро кӣ ба дӯш мегирад. бо бозингарон ба мувофиқа нарасидем, бинобар ҳамин тасмим гирифтам ки дастаро тарк кунам, афзуд ғайраталӣ мираҳмадов. ихтилоф миёни бозингарон ва сармураббии дастаи равшан баъди мусовӣ анҷом ёфтани бозӣ бо дастаи ЦСКАи душанбе ба миён омад. дар пайи ин ихтилофҳо равшан рӯзи 6 июн бозиаш бо дастаи кӯктоши ноҳияи рӯдакиро бидуни сармураббӣ баргузор кард. бозигарон дар як номаи дастаҷамъӣ ба муассисон шикоят карданд ки натиҷаҳои соли гузашта боиси аз худ рафтани сармураббӣ гашта, дар мавсими нави футбол боиси нокомиҳо гаштааст. дар як мактуб бо имзои 21 бозигари тими равшан футболбозон навиштаанд бо ҳамин сабабҳо дигар намехоҳанд бо сармураббии феълии мавсими имсоларо пушти сар кунанд. дар бахши як рӯз дар таърих ҳамкорам хиромон бақозода шуморо бо муҳимтарин таҳаввулоти таърихии рӯзи 24 июн ошно мекунад. 24 июни соли 2009 дар шаҳри Душанбе даҳҳо нафар аз ҷумла эшони Сироҷиддин ё Сироҷиддин Абдурахмонов бо иттиҳоми узвият дар созмони мамнӯи Салафия боздошт шуданд. ӯ баъди 4 сол ба озодӣ баромад, вале оғози соли 2021 бо айни ҳамин иттиҳом ба 5.5 соли зиндон маҳкум гардид. Салафия дар Тоҷикистон як созмони мамнӯъ ва ифротӣ шинохта шудааст. 24 майи соли 2020 дар авҷи пандемияи коронавирус Ҷурабек Назрӣ, овозхон ва муҳаққиқи осори классикӣ дар 73 солагӣ даргузашт. ӯ солиёни зиёд раҳбарии пажӯҳишгоҳи дастхатҳои Академияи илмҳои Тоҷикистонро ба ӯҳда дошт. 24 июни соли 1949 забоншиноси тоҷик Додхудо Саймуддинов таваллуд шудааст. собиқ раиси кумитаи забон ва истилоҳоти Тоҷикистон 67 сол умр дид ва солҳои охири умраш қоидаҳои имлои нави забони тоҷикиро таҳия кард. ҳарчанд ин имло баҳси зиёде эҷод кардааст, заҳматҳои Саймуддиновро дар рушди забони тоҷикӣ муҳим арзёбӣ мекунанд. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар нисбати асъори хориҷӣ барои имрӯз 24 июн чунин таъин кардааст. тамошобинони азиз, шумо барномаи навиди бомдодиро дар пешниҳоди ман Амриддин Олимов тамошо кардед. хабару гузоришҳои ҷолибу диданиро дар сомонаи мо www.ozodi.org ва саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ
пайгирӣ кунед. хайр, то боздид.